салому алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастед. духтаро чӣ хеле мебинед, ҳозир наминҷада либосҳои кӯдакоя ҷамъгир кардестам. Пагоҳ иншааллоҳ хонаи модарҷона меҳмонӣ меравем. Чӣ хеле медонед, аз омадагимон то ҳоло хонаи модарам рафтагӣ нестем. Ҳамин омадему хонаи хуштамонамда як ҳафта зиёд шуд, дар ҳаминҷа истодем. имрӯз аку насиб иншааллоҳ пагоҳ меравем. духтаро ҳозир намехел либосҳои кӯдакоро баровардам. Намедонам чӣ хел либосашон гирам. ҳаво як хунук мешавад, як гарм мешавад. намехел фикр карда шиштам. боз зимистон аст, намехел чанд либос мегирӣ меравӣ. тобистон беҳад нағз аст ки кам либос мегирӣ, ҳамин фақат либосҳои хонагӣ, либоси рафтанак. ҳамин зимистонда бояд чанд либос рӯбарӯ барои кӯдакоя барӣ ки хунук аст. ҳам боз кӯдакои худашонро ҷазир мекунанд. духтара намехел либосҳоро ҳамаша пакетода андохтам. Як пакет ай худам шуд, якта аз кӯдако бо памперс намехел чизҳо. дар инҷа сумкама аллакай тайёр кардастам. косметикома дохтам дар дарунаш. ҳамин чизое ки барои мо дар онҷа лозим мешавад аз сумкаи худам гирифта истодам. намехел ҳамаша ҳозир дохтум. духтаро намехел мода соатҳо аллакай 9 шудагӣ аст. мо оҳиста оҳиста тайёр шуда истодаем. ҳозир хуштамонам бозор рафтагӣ ҳастанд. биёянд баъд баромада меравем. дӯстони азизам, аллакай мехел дастархоноя хуштамонам тайёр карданд. ҳозир мо баромада истодаем. акнун меравем. дӯстони азизам, духтаро мо аллакай мошинда шиштем. якта амакии шаварам омадан, моя бурда истодаянд. хонаҳомон дигар шудагианд. духтаро ҳозир намедонам, боварӣ дорам ки меёбем хонамона. аввал дигарҷода буд хонамон, модарҷонам фурӯхтанд, дигар тарафта хона гирифтанд. ҳозир ҳамона кофта кофта аку рафта истодаем. бо ман бошед духтаро то охири влоги моя тамошо кунед. дӯстони азизам, аллакай мо ҳамин хел омада расидем. бинед модарҷони ман, мо чӣ хел пешвоз гирифта истодам. бо апоҳом ҳамин хел бечораҳо чанд рӯз шуд аз қафои ман даводав карда истанд. ҳамин хел пояндозҳо аз ҳамин дари хонамон то падеза пояндоз партофтанд. ростӣ беҳад хурсанд шудем. модарҷони мо ҳамин хел зани бо ҳавас аст. барои мо фақат ҳамин хел чизо мекунад. ман гуфтагӣ будам модарҷонама ки вақте ман омадам барои ман ҳамин хел пояндоз, ҳамин хел чизо кунед гуфта. гапи мая дар замин нагузошти. маро ҳамин хел пешвоз гирифтанд. духтаро ҳамин хел пояндоза бинед то дари ҳамон хонае ки ҷои меҳмонҳо аст ҳамин хел партофтагианд. хонаҳоя ҳамин хел украшат кардианд бо шарикҳо, бо ҳамин хел бабочка, ҳамин хел хушрӯ. беҳад ростӣ хурсанд шудам. кӯдако беҳад хурсанд. ҳама ҳамин хел боз дар сари мо дар берун чочиқичо шиданд. ҳамин хел тангаву зувачка, ҳамин хел чизо омада будем. халиҷони мо монда сар бар вақт хистагӣ буд. ҳамин хел хоб рафтааст. духтаро ҳамин хел хушрӯгии хонаи моро бинед, чӣ хел украшат кардианд. ана ин аст духтаро, дастархон барои мо тайёр кардагианд. дар болои дастархон тамоми чӣ аст, ҳамаша худашон пухтагӣ ҳастанд. дамашни беҳад монда шудианд бечораҳо. ҳамин хел аз қафои мо дуруст даводав. шумоям бубинед духтаро, дастархони тоҷикия. худатонро як лаҳза ҳам бошад дар Тоҷикистон ҳис кунед. ҳама ин заҳматҳои мо барои шумо аст ки каме ҳам бошад влог кунем. шумоям ҳамин хел чизоя бубинед. чизои Тоҷикистона, чизои ватанро ба ёдатон биёед. камтар ҳам бошад шод шавед духтаро. боз духтаро барои Микаилу халиҷони мо ҳам хел торт тайёр кардианд. номошона нависта мондиянд. акун якум бор ки мо омадем, ҳамин хел дастархону ҳамин хел чизо карда моро пешвоз гирифтанд. худо ба шукр ки ман ҳамин хел модарҷони беҳтарин дорам. ҳамин хел апоҳои хуб дорам ки ҳамин орзуҳои ман ҳамаш амалӣ мегардад.
духтаро хӯрок тайёр кардагӣ буданд. Якум хӯрок ин гӯшбирон буд, дуюмаш амихел ош, аллакай сабзиҳои ош тайёр шудагӣ аст. Ҳозир биринҷаша андохта тафт метиҳанд. Дуюм хӯрок ош аст. Инҷа дабошад апай мо амихел повар буданд. Ошҳоя бардошта истодаанд барои меҳмонҳо. Аллакай якум хӯрока бурда хӯрдему акун дуюмаша боз бардошта истиянд. Амихел оши бо маззаи оши тӯёна тайёр кардиянд. Дар ин ҷо акун мо ду блогер якҷоякӣ шудем. Амихел бо камтар сиёмка кардем ҳамроҳи апаам. Шумоям бубинед дӯстони азизам. духтаро амихел ҳамаи посудаҳоя аллакай шуштанд. Меҳмонҳо ҳамаашон рафтанд. Дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунам. Хай дӯстони азизам.